равандҳои ҷаҳонишавӣ ва пайдо шудани зуҳуроти номатлуб махсусан гурӯҳҳои ифротӣ террористию экстремистӣ боиси нигаронӣ буда барои саривақт пешгирӣ намудани ин кирдорҳои ношоиста ҷавонони вилояти Соғдро зарур аст ки барои ҳимояи марзу буми кишвар сарбаландона хизмат намоянд, ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пайваст гардида роҳи пеши ин гурӯҳҳои ифротиро гиранд, гуфт раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми гусели даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар. равандҳои ҷаҳонишавӣ сабаби пайдо шудани зуҳуроти номатлуб аз қибали терроризму экстремизм, радикализму сепатаризм, ҷинояткории муташаккили байналмилалӣ ва дигар равияҳои барои инсоният хатарнок гардид. таҳлили вазъияти муосири минтақа нишон медиҳад ки имрӯзҳо омилҳое мавҷуданд ки метавонад ба рушди босуботи минтақаи Осиёи миёна аз ҷумла кишвари азизамон таъсири манфии худро расонад. аз ҷумла вазъи Афғонистони имрӯза кулли шаҳрвандони минтақа алахусус мардуми Тоҷикистонро нигарон кардааст. ҳамзамон иштироки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайати гурӯҳҳои тунгароии исломӣ дар мавзеъҳои бо кишварҳои мо ҳамсарҳади Афғонистон ва иртиботи онҳо бо сокинони ҷумҳурӣ ва аз мақсадҳои ғаразнок даст накашидани аъзои фаъоли собиқ ҳизби наҳзати исломӣ ки фаъолияти онҳо бо ҳалномаи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон мамнӯъ эълом шудааст боиси ташвишу хавотирӣ аст. ҳодисаҳое ки дар робита ба вазъи тағйирёбандаи ҷаҳони имрӯза ва хусусияти устувор пайдо намудани зуҳуроти хатарноки замони муосир аз ҷумла терроризму экстремизм дар кишвари ба мо ҳамсояи Афғонистон рӯҳ доданд, моро водор месозад ки ба масъалаҳои таъмини амнияти кишварамон диққати аввалиндараҷа диҳем. дар вилояти Соғд нахустин гурӯҳи даъватшавандагонро барои адои хизмат ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карданд. маросими сафарбарнамоии ин гурӯҳи даъватшавандагон ки аз ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят ба амфитеатри қасри Арбоб ҷамъ шуда буданд, субҳи имрӯз санаи 4 октябр бо иштироки раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. раиси вилоят ҷавононро барои адои хизмати софдилона талқин намуд. боиси зикр аст ки бо талошу ҷоннисониҳои фарзандони баланду номуси ватан, яъне афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар айёми ниҳоят душвор ва барои мардуми кишвар тағйирсоз сохти конститутсионӣ, сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ барқарор гардида барои рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шуд. ҳомиёни ватан дар лаҳзаҳои хеле мушкил ҳамчун муҳофизони содиқу вафодори миллат барои иҷрои вазифаҳои дар наздашон гузошташуда матонату мардонагӣ нишон дода дар таҳкими сулҳу суботи давлати навини Тоҷикистон бо азми қавӣ хизмати намунавӣ карданд. дар маросими гусели даъватшавандагон комиссари ҳарбии вилояти Соғд Давлатшоҳ Мирзозода сухан карда аз хуб шудани шароити қисмҳои низомӣ дар қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон гуфт. вай таъкид намуд ки имрӯз дар тамоми қисмҳои низомӣ шароит барои ҳам истироҳату фароғат ва ҳам барои машқу тамрин муҳайё буда аз ҷавонон танҳо хизмати софдилонаро тақозо мекунад. имрӯз қувваҳои мусаллаҳ ки дар сафҳои он ҷавонон адои хизмат менамоянд ба як қувваи боэътимод, сипари сулҳу субот ва кафили зиндагии осоиштаи мардум табдил ёфтааст. ҳисси ватандӯстӣ яке аз рукнҳои асосии миллӣ ба ҳисоб рафта омили асосии эмин нигоҳ доштани ҷавонон аз таҳдидҳои замони муосир мебошад. имрӯзҳо ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯи талаботҳои байналмилалӣ муосир буда дар шаҳракҳои ҳарбӣ барои фаъолияти ҳамарӯзаи сарбозону афсарон тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. дар маросими гусели даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аскарону сарбозон сухан карда сухани комиссари ҳарбии вилояти Соғдро тасдиқ карданд. яъне таъкид карда шуд ки вазъи қисмҳои ҳарбӣ дар қиёс аз аввали ташкилёбии ин сохтор беҳтару хубтар гардидааст. аз ин рӯ ҷавононро даъват намуданд ки барои ватан хизмат намоянд. имрӯз ҷавонони бо навду намуси мо با درک ملی و خدمت به وطن قدر مقدس فرزندی رسالت مردانگی می باشد.
من سرجان خود پیری بابا جان تو یک سال 11 مشاهد کی در قسم ابیر نال 37 دا خدمت را با سری بلند با دیوی پر از افتخار ادامه میکنم. خلاص یکان کمبودی نداریم. جای خواب، خوراک گرم، همه شرط و شرایط‌ها مهیا. در جمهوری تاجیکستان طبق فرمان سرفرمانده اولی کشور محترم امامعلی رحمان همه ساله 2 مرتبه جوانان به صف قواهای مسلح کشور پیوست گردیده در این مکتب درس مردانگی و جسوری را از خود میکنند. برابر این مرز کشور را از دشمنان حمایه میکنند تا مردم آسوده حالانه عمر به سر برند. گزارش مفنوشکر و نعیم جان ایوبов برای برنامه اطلاعاتی خبر.